Ассалому алейкум рахматуллоҳи ва баракату бародарома Абдуғафур Ҳусайнов канали Тоҷдорон. Ина биёния бургама реклама кунам. Реклама не, реклама ҷон. Бародаро мошинчаро алиш кардем. Аспа бисёриётон медонин дар телеграмам уже фаҳмондардем. Ина сёмка кардам, аҷа машина буромадан наёам машин эвакуаторам, пато машинаро мебардорам. В общем, ситуация чӣ хеле бародаро. Машина мо алиш кардем. Mercedes AMG полный фарш спорт режим 2021 дарун полный мисол рестайлинговый дар хизмати шумо. Тӯю марака дорем, фарзандор мешин ё ки ҷияндор мешин, мехоҳин красиво бигзаронед, шумо метавонед смело муроҷиат кунед ба сари баланд. Номерое ки дар описание ва дар комментария мешавад, номерои ҷавонгирай. Ассалому алейкум. Заказа қабул мекунам, ман миём иншоалло дар хизмати шумо мешам. Ба сари баланд гуфти гапо. Ози мо кадом ният кати видео кардесем бародаро, комментария бисёр шудагай оиди бародарое ки праваи тоҷикӣ доранд, лекин намедонанд чӣ кор кунанд, дастройка кор мекунанд дигару дигар, лекин талантое ки майдаг доранд, ҳама тай хок шуда рафтеста. Ози пурра карда мефаҳмонем. 10 бор бигам қабам хе бовар кунед, агар намедонед ку ягон чи бинависед намира ба мумкин сар мекунад, чӣ вақт тормоз мекунед. Дар ҳолате ки шумо праваи тоҷикӣ дорен, чӣ кор карда мешавад дар Москва данный момент 2022 не уже 2023 шид 2023 бародаро бахшиши зиёд якум очередь и доставка самый популярный доставка Яндекс, хутон прекрасно медонед. Фарқ надорад шумо чӣ мошин дорен, Matiz, Moped, Nexi, Opel, Mercedes, BMW, Gelik чизе дори надори, шуморо метавонад Яндекс подключат кунад смело. Таксопарк 8903 212 11 дар рӯи экран WhatsApp дар WhatsApp нависен, айнои ма гап занен, иншоалло шуморо подключат мекунад. Я бор дига такрор мекунам бародаро, толка WhatsApp акай далерда айнои ма менависен, шуморо дар Яндекс доставка подключат мекунад. ҳам пиёда, ҳам велик, ҳам мошин, ҳам газел, любой чикати шуморо подключат мекунад ба праваи тоҷикӣ дар доставка. Права российский боша, мақсад дар такси. Праваи тоҷикӣ кати такси да кор карда намешава. Ғайр аз дигар шаҳрҳои Россия, Екатеринбург, Сочи, дигару дигар. Ба фикрам ки дар ҷо уже подключатся кардисиян. Ҳозир ма коротко ба опити худам мефаҳмонам шумо да бародаро. Самое главное паузаро биҷихен ҳозир подписатсия кардан аётон наброрен, чунки мо ҳафтаи оянда видео дар бораи доставка мекунем. Як бародар кати пурра сёмка карда пешкаши шумо мегардонем, конечно дар ҳолате ки агар ҷа 1000 та лайк бигирад. Пешравии мо бо дастгири шумо бародаро. Ман шумо да мефаҳмонам дар ҳолате ки шумо Matiz мегирен аренда. Ҳозир ман мегум ба амрӯз сёмка мекунем, бо ҳам бародар подтверждат мегирад. Дар Matiz аренда 1000-1200 рубл. Беғарз аренда шумо 2000 тоза кор мекунед. Агар мошини хитон боша 3-4000 кор мекунед бародаро. Дар Lada Largus 1600 рубл аренда. Примерно беғарз аренда 3-4000 кор мекунед, 3000 кор мекунед. Агар ки мошини хитон боша 5-6000 тоза кор мекунед точно. Бо асан бародарое ки мо дидем, ман худам кор карда будам, мисол 7-8000 тоза кор мекунем. Бояд даиҷа камака гирк шай. Клиентои хита сабират мекунем дигару дигар. Хахтон прекрасно медонин ҳама системада бояд одам камтар шустри шай. Агар тамбал шиди дар ҳамон пастӣ мемонӣ бародаро, мара дуруст бифаҳмед. И якум очередь дар бораи доставка буд. Бародарое ки права надорен, шумо дам дахл дора, шумо метавонед беправан подключатся кунед, пиёда ё великати. Оли иншоалло оиди ҳам сёмка мекунем. Ва самое главное и газел. Шумо метавонед смело газел аренда бигиред ба праваи тоҷикӣ кор кунед. Дар Яндекс доставка, Яндекс грузовой, Профи.ру, InDriver, Юду, як гала дига фирма ҳостай бародаро. Просто камака хитона ғам метену, мекоҳед амира подключатса мекунед, ёд мегиред. Чемай накаданда бикунену ошибка кунед, уж хубтарай бародаро. Барои ҳамин мисол комментария да нависен, иншоалло мо ҳаракат мекунем, ҷавоб метем. Бо ҳастанд бародарое ки мефаҳманд, мебинависанд шумо да. Ва самый такой хайповый момент, и як чизи дигаи ман як рӯз дидам, як бародари тоҷика портер кати дар строительный рынок просто харидагия портера 500-600 ҳазор да дромалагия нами магазино да предлагат кардагия визитка додагия 7-8 ҳазор мега тоза кор мекунам. Ба праваи тоҷикӣ доставка, грузовой, Largus, газел, як чиз дига ёдам омрӯмад. InDriver. InDriver дам шумо метавонед ба праваи тоҷикӣ кор кунед, лекин инҷадам бояд гирк шавен, чунки агар ки шумо хатогӣ кунед, подставной клиент да биғалтен, баъд инаи радноёра диден савзакора ана ё меоянд мошинтона мебаранд, де моҳ се моҳ маҳкам мекунанд бародаро. даже ма ба праваи российский Mercedes кати InDriver кати заказ гирифтам. Ман ҳақ надорам барои ки Mercedes лицензия надорад, фақат тарифи бизнес мешавад. лекин ҳамрӯз ма дар папути бояд заказа гирифтам, подстава буда мошина бурдам 15 сутка маҳкам кардам. дар ин ҳолат бояд шумо максимально эҳтиёт кунед. заказое ки новичокан клиенто дар ҳамон InDriver нишон метиҳад, ҳаракат ки ҳам заказоро нагирен, заказое ки дита точка дора ваёро нагирен, чунки бисёртар ё подставан. чизе ки ман медонистам ба дониши худам, ба опити худам бародаро, и доставка, грузовой,
газель, индрайвер. бо ғайр аз ин шумо метавонед лични водитель ягон ҷо кор биёвен, дар профиру ҳастай, дар авито ҳастай, бо шумо метавонед мисол дигар подработкое ки ҳастанд дар фирмое ки ҳастай, компаниое ки ташни ба праваи тоҷикӣ мегиранд, шумо метавонед смело муроҷиат кунеду трудоустройство кунем бародаро. Агар ки шумо бо ягон шиносотон ягон лайфхак, яъне ягон хабар, ягон маълумоти пуррае ки ба мардуми мо ёрдам метиҳанд бидонен оиди праваи тоҷикӣ бо дар ки ҷо кор кардан мешава, шумо дар комментария нависен, дар видеои оянда иншоалло ман ира ба мардум мерасонам, камакакам боша иншоалло ки ёрдам мешава. Ва самое главное бародаро ин момент, телефон катимон нестай озӣ, iPhone XR дар корпуси 14 чхел ман дар вай видеом фаҳмондагӣ будам. Памяти 128 гигабайт, нарх 24000. Телефон оригиналай бародаро, зарядник, чехол, стекло ҳамаш падарка, коробкада, зарядаш 100%. Телефон оригиналай, дубликат нестай. Хидм мефурӯшам, лекин номерои менеҷерай. Дар описания видео ҳамун номерое ки барои туяй, дар ҳамун номер шумо метавонед занг занен, яъне дар WhatsApp нависен, оиди телефон доставка любой ҷо мекунем. Ягон камбудӣ боша бародаро нависен, иншоалло ки ягон ҷои вайш нестай, банда бегуноҳ бехато намешава. Дар оянда иншоалло ислом мекунем. Пешравии мо бо дастгирии шумоай. дар бораи чӣ видео кунем бо нависен, иншоалло ки лайк бисёр гирам ҳамун комментарият оиди вайам мусчунка мекунем. ба воситаи WhatsApp, Viber, имо чӣ хеле метавонен максимал нашиносотон дар видеоро равон кунену боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Ассалому алайкум.